Ай даҳани халқ шунидем. Не ки ма дар ҳеҷ боварӣ надорем, ки ҳамин корҳо ҳаст ё мешавад. Махсусан мардум чӣ мегуфтанд, чӣ мешавад, ба кадом шакл? Ва на сабабша намефаҳмам, фаҳмидам, ки мегӯянд, ки митинг мешавад. Надидам, нашунавидам, боварӣ ҳам надорем. Масалан, ман маршрутка 67 наомадам, ин соат митинг мешавад, ин соат митинг мешавад. Ин овозҳо дурӯғ аст, аз даҳани мардум даҳан ба даҳан ҳам шунида, ҳар гапа гуфта истодаастанд. Ман рости гап аз ягон ҷо нашунидам. Ман гуфтам, матбуот нахондиам, ман рости гап хабар надорам. Мардум ҳам хел овоза кардам, куҷо ба ҳар кас ҳар чӣ мегӯяд. Масалан, чӣ мегӯянд мардум, чӣ мешавад, дар бораи чӣ гап мезананд? Ман ҳатто хабар надорам, ки дар бораи чӣ ино гуфтанд. Ман ягон чи, ҳар кас ҳар чӣ мегӯд, гӯшам аҳамият надода гузашта рафтам. Чӣ митинг меша гуфтан, ҷойдам хали тамом, яки ҷода нашида, надидам, шунидем гуфтан ва Аз интернет ҳам шунидем бо мардум ҳам дига. Бовар кардааст, ҳамаш дурӯғ шудааст ки. Аз куҷо шунидед, масалан? Шунидам, аммо телефон фаҳмидам, ки интернет кор накардааст. Масалан, дар бораи митинг аз куҷо шунидед? Шунидагӣ не, ман просто фаҳмидам, ки ягон чӣ шудааст.